татбиқи ҳадафҳои созанда зиндагии шоистаро ба аҳли илму маориф фароҳам овард. 39 оила омӯзгорону кормандони донишгоҳи миллии Тоҷикистон соҳиби хонаҳои истиқоматии наву замонавӣ гардиданд. Дар маросими супоридани хонаҳои истиқоматӣ муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Матлубахон Сатториён ва дигар шахсони расмӣ иштирок доштанд. иқдоми мазкур дар заминаи сиёсати маорифпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳандозӣ шудааст. Ин дастовез бори дигар аз фазои сулҳу ваҳдату бунёдкориҳо дар Тоҷикистони биҳиштосо гувоҳӣ дода, масъулияту садоқати омӯзгоронро дар таълиму тарбияи ҷавонон боз ҳам бештар менамояд. мо имрӯз ҷавонон шукрона аз он мекунем ки дар як давлати ободу озоду ором ба ном Тоҷикистон зиндагӣ мекунем ва кору фаъолият менамоем. имрӯз барои тамоми омӯзгорони донишгоҳи миллии Тоҷикистон, кормандони донишгоҳ рӯзи фараҳманд, рӯзи фаромӯшнашаванда ва рӯзи тарихӣ мебошад. имрӯз донишгоҳи миллии Тоҷикистон ба сифати муассисаи таълимии бунёдии мамлакат дар омода намудани кадрҳои баландихтисоси илмӣ омӯзгорӣ барои донишгоҳ ва дигар муассисаҳои таҳсилоти олии кишвар саҳмгузор буда, ҳоло дар донишгоҳ мутахассисони варзида аз ҷумлаи ассистентон, муаллимони калон ва омӯзгорони дорои дараҷа ва унвони илмӣ ба фаъолияти таълимию методӣ ва илмӣ таҳқиқотӣ машғуланд, ки шуморе аз онҳо дар шаҳри Душанбе соҳиби манзили истиқоматӣ нестанд. бо ин назардошт роҳбарияти донишгоҳ бо татбиқи чораҳои амалӣ марҳила ба марҳила омӯзгорону кормандони донишгоҳро бо хонаҳои хизматӣ таъмин карда истодааст. дар идома меҳмонон аз хонаҳои истиқоматӣ дидан карда ба шарту шароити ҳуҷраҳо ва корҳои анҷомшуда баҳои баланд доданд. дар саҳни бинои хобгоҳ дар фазои тантанавӣ калиди хонаҳо ба истиқоматкунандагон супорида шуд. истиқоматкунандагон ба дастгириҳо ва иқдомҳои неку пайвастаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳори сипос намуданд. бо файзи истиқлолият, сулҳу ваҳдат кишвари мо рӯз ба рӯз обод гашта истодааст. ин созандагиҳо тамоми тоҷиконро сарҷам намудааст ва бисёр миллатҳо инро орзу мекунанд ки сулҳи тоҷиконро дошта бошанд ва дар ҳамин шабу рӯз масалан бо дастгирии сиёсати роҳбари давлат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бевосита барои дастгирӣ намудани кормандони донишгоҳ, омӯзгорони ҷавон ки солҳои зиёде интизорӣ доштанд ки соҳиби манзили зист гашта бошанд ва мо аз ин рӯйдод бисёр хурсанд ҳастем. ҳамзамон дар ин рӯз аз номи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба 25 нафар фарзандони омӯзгорону кормандони донишгоҳи миллии Тоҷикистон тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. чунин дастгириҳо омӯзгорону кормандони донишгоҳро рӯҳбаланд месозад то оянда низ бо дасту дили гарм ва масъулияти дучанд баҳри шукуфоии бештари тоҷикистони соҳиби истиқлол кору фаъолият намоянд. соҳаи илму маориф яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шумор рафта, дастгирии кормандони соҳа зери таваҷҷӯҳи ҳамешагӣ қарор дорад. мавриди зикр аст ки ба 3 нафар корманди донишгоҳ ки фарзандони маъюб доранд, манзилҳои истиқоматии онҳо бо таҷҳизоти муҳими рӯзгор таъмин карда шуд. ин амал низ дар партави ғамхориҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба қишри ниёзманди ҷомеа сурат гирифт. пеш аз ҳама бояд шуна аз он кунем ки озодӣ дорем, истиқлолият дорем. дар партаи ана ҳамин сиёсатҳои хиратмандонаи ҷаноби олӣ ин иқдомро бори дуюм аст дар донишгоҳ амалӣ мегардонанд. ҷавононе ки имрӯз дар ҷодаи фаъолият аҳли зиё, устодон, омӯзгорон фаъолият карда истанд, дастгирӣ меёбаду имрӯз бо ҳамин гуна хонаҳои истиқоматӣ сарфароз мегарданд. танҳо дар давоми 2 соли охир қариб 80 нафар омӯзгорону кормандони донишгоҳи миллии Тоҷикистон соҳиби манзил шуданд